аввалан салом мегӯем бар ҳамаи он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. рӯзатон ба хайру шодӣ бошад бародарони азиз. ин аввор аз мошинбозори душанбе омода шудагӣ аст ки мо имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем ва наврҳои нав бошанд. бародаро саҳар насиб кардагӣ бошад, ба мошинбозори душанбе меравем ва аз он ҷо барои шуморо пешкаш мегардонем. фигуратонро дар комментария ҳатман нависонед ва навро то охира тамошо мекунем ва дастгириро фаромӯш накунед. ба шумо тамошои хуб хоҳон ҳастем. BMW тройкои нав 2014 сол объеми мотор дизелай ё экономичный 5-6 литр расход дорад на Европа. обозам аҷо шахшу ба навор мегирем, тамошо мекунем. мошин тонировка дорад, ҳуҷҷат тонировкаш ҳамаш 1 сол. хоб даро электрообогрев сидени, хоб лифт сидени, мултирул, автопилот, старт-стоп, коробкаш автомат D+, кондиционер кор мекуна, монитор, салон сия, панорама. задний камерам кор мекунад. чанд сум гуфти яканаша? خب 220,000 میگن. نمره یکر میمونیم، زنگ میزنیم برای شما رو بیشتر معلومات میده. یکم نمره تلفن میگی 96 92 626 48 92 628 626 48 48. خب زنگ میزنیم یکر برای شما رو بیشتر معلومات میده. نیسان التیما 2017 سال объеми мотор 2.5 бензини холия чи обозам аҷо шахшу манавр мегирем, хай бохтон бештар маълумот мегирем. ана дарошуя ё дарошуй барои электрообогрев сидени, мултирул, автопилот, хоб старт-стоп, коробка автомат, кондиционер кор мекуна, печка ҳама наварот кор мекуна. белукай, салон сиёҳ, хоб бор компютер, климат контрол. ҳамин Nissan Altima кузуфиш ба Lexus чӣ монанди дорад. GS я наша 160,000 меган. номерои кара мемонем, занг мезанем, хай бо барои шуморо бештар маълумот мекард. 68 028 ҳамин махбуб доимад. Toyota Camry, хоб як Camry дига солош 2010. ана задни камерам кор мекуна, 4 та балон нав. ҳаҷи бародаро баъд будай мошино кам баъд доранд. мошин ҳолаташ беҳтарин, 4 та балон нав. боз як салоншам мегирем, салоншам як тамошо мешавад. Барои электро, коробка автомат, старт-стопай,
خب коробка автомат монитор кондиционер кор мекунам. خب خب баро отпечатки ана объем 2,5 не? 2,5 объемш. объем 2,5 бензин. ҳобиша чанд сум тест ака? 140,000 бо муомилаам дора. номеро яка 68 0028 яъни рията мошини ами ака кадомиш мақбултон мешава номи канали автолайв занг бизанен бо ба арзонани мешава бародаро. майли ӯзин як нисани дигаам дора ушам ба навор мегирем берун ба подай. бобин як прадои дига иш солуш 2008 объем 4,6 цилиндра бензини холи. расламош кашидагия ҳуҷҷатам дора. кӯжи салон барои электра коробка автомат кондиционер кор мекунад автопилот старт-стоп белюкаи ҷо шакай ман мошин ҷоя дубая ина чанд сум тест ака 200 хоб ам номро пешавона мешава. хоб 971 60 71 200,000 бо номинаам дорад. бародаро ки бисёр гуфта буданд ки мошинои вагона тай навеса ба навор бигирен ана ҳами хоҳишмандои кия бисёр астаи ана ҳами видеода киёра ба навор мегирем марамат кия К5 2011 сол объеми мотор 2 бензини холӣ расламош кашидагия 1 сол ҳуҷҷатам дора. хоб салон шаг мегирем салоншам як бинем. хоб барои электра салон сияй коробка автомат Т+ мултирул кондиционерам кор мекунам потолок панорама оҷаи тараф мегирем ай тараф тампарҷо танга дарои намешаванд хови турбоай олда дари пеш отпечатки ана барои электра старт-стоп ай коробка автомат бобина бо яктон салон абинем панорама. ина чанд сум гуфти ака? ина иша чанд сум гуфтестем? ҳам номрои пешамоно мешава не? 928 01 01 54 120,000 ҳобин аки яка 5 18010 объем 2 яъне бензини холӣ расламош кашидагӣ 1 сол ҳуҷҷат дора. шамаем бародарай ана вагони мошин автомат кондиционер мултирул обогрев рул панорамаи об дарои электра салон сия ана
کاندیسیونر کار میکنه، همه نواراب کار میکنه. علتا ندو میوزن یا چانس میگه Latam yok mu? Ne onu yüzünü atlasın şortlatma mı? Şortkanı üşak mısın yok ortanı? Sen koluna mı buladın? Ha? Şöyle ne oluyor? Şuymadın. Sen koydun dışarıda. Gözünü kolları mı? Ya bu latarına bu tozuna kayıtı da manlatma. Ne latam yok. خب 128 01 54 یا چانس میفته سکا Yok atlasın. Noların gözlerinin latası var. شیف یا چانس میفتی Ya sadı bir 120 تازو Ulan ne lata? Bunun hem kurtu var kurtu. Reye düşündü ve fokuna kiseki.